Мо Келасро доим дастгир мекунем. Дастгир кардани ӯ осон аст, номунасабашро ҳам медонем, аммо ҷанговарро чӣ? Ӯро тамоман мо намедонем. Чӣ хел дастгир мекунем? Каме каллатро кор фармо, Келасро дастгир кунем, ҷанговарро ҳам дастгир мекунем. Ин чӣ хел мешавад, сардорам? Охир онҳо ҳамкор нестанд, ҳамкоранд. Ҳар вақте ки Келасро дастгир кунем, ҷанговар омада наҷоташ медиҳад. Аниқ ҳамкоранд. Дуруст, сардорам, рост гуфтед. Ҷанговар чаро халосам мекунад, инро нафаҳмидам. Яъне касест ки маро хуб мешиносад, ҳеҷ чизро нафаҳмидам. Эй худоё, э ман чӣ ҷанговар манговар гуфта шиштаам, бе ин ҳам сарам таги балост. Самиро аз даст додам, Унал аз пасам. Уф, аз ҷанговар ба ман чиям? Ҷамъ шавед, ҷамъ шавед. Устод, шумо парво накунед. Комиссар Унал бегуноҳ будани шуморо ҳатман бовар мекунад. Ба худо, Ҳиҷрӣ, агар бовар кунад ҳам чӣ мешавад? Ӯ ягон роҳе меёбад ки аз паси ман шавад. Ӯ ҳамин хел як одами якрав аст. Атрофро иҳота кунед, зуд бошед. Гузар, гузар, Левент. Биё. Левент, дарро ки кушодем, дарҳол ҳуҷум мекунӣ. Фаҳмидӣ? Ба хайр бошад. Дар ин соат кист? Намедонам, устод. Шояд Санам ва Зуҳро боз барои дастгир кардани мо омаданд. Ман рафта бинам, устод. Ҳиҷрӣ? Акай Унал? Унал гуфт? Ин аз куҷо баромада? Хабари маводи мухаддир шуд, кофтукоб мекунем. Чӣ хел маводи мухаддир, акай Унал? Номумкин аст ин, аз барои худо. Писарам хабар доданд, чӣ кор кунем? Яъне кофтукоб кардан лозим. Дастатро поён кун. Акай Унал, ман бо маводи мухаддир чӣ кор дорам? Тавба, астағфируллоҳ. Сардорам, ин домулло Ҳиҷрӣ аст. Дар хонаи Ҳиҷрӣ маводи мухаддир чӣ кор мекунад? Дар хонаи Ҳиҷрӣ тасбеҳ аст, ҷои намоз аст, тоқӣ аст, офтоб аст. Маводи мухаддир туҳмати беасос аст, рафиқ сардорам. Левент, мо ҳамаро медонем, хонаи Ҳиҷриро ҳам медонем. Чӣ кор кунем? Хабар омад, гуфтан лозим. Ҳиҷрӣ, маъзарат мехоҳем. Майлаш, акай Унал, кӣ хабар дода будааст, фаҳмида метавонам? Ин хел мешавад, Ҳиҷрӣ, а? Мешавад магар? Яъне ба ту гуфта наметавонам. Ҳам хабардодагиро намешиносем. Ҳозир бо иҷозатат кофтан лозим. Шодича, дами балон пас шидага, барамро пуф кун. Ки ин хел хабари дурӯғ дода бошад? Ё худои меҳрубонам, а? Э воҳ, устодам зиёро дастгир мекунад. Левент, ошпазхонаро бин. Гап нест, акай Унал. Хуб, чӣ шуд? Муҳассинро дастгир карданд? Полисҳо дар дарун маводро ҷустуҷӯ доранд. Камтарпас дастгир мекунанд ӯро. Дар хона нест. Акай Унал, чӣ хел маводи мухаддир? Маълум аст, ки касе шуморо фиреб додааст. Дар ошхонаам нест. Биёрем, дар пеши Ҳиҷрӣ шарманда шудем. Ҳоло ест, ҳама ҷоро надидем. Вай, ҳиҷрӣ, бахшиш писарам, мо одами қонунӣ ҳастем. Ҳамаи хабарҳое ки дода мешавад бояд тадқиқ кунем. Салом алейкум, дӯстони азиз. Агар шумо ва ягон ёру бародари шумо хоҳиши гузаштани границаи Қазоқистонро дошта бошад, пас ба ширкати боварноки мо, ки солҳои дароз кору фаъолият мекунанд, занг занед. Ва агар шумо мушкилие бо ҳуҷҷат доред, онҳо шуморо аз хонаатон омада мегиранд ва ба хости Аллоҳ дар роҳ ягон мушкилие ба шумо дучор намешаванд. Мошинҳо мошинҳои замонавӣ, дорои вайфаи бепул, ва агар шумо аз номи канали Таҷикс Продакшн занг занед, боз ба шумо скидкаи калон мекунанд. Рақамҳо дар рӯи экранатон ва дар таги видео. Аз даргоҳи илоҳӣ ба шумо сафари бехатарро хоҳонам. Чаро, чаро, чаро ҳоло ҳамин одам дастгир нашуд? Ба куҷо гузоштед ин халтаи маводро? Дар обгираки ҳоҷатхона гузошта будем, сардор. Парво накун, ҳозир маводро меёбанд. Ба худо ҳама ҷои дар корро дидем, сардорам. Навай ҳоҷатхона касе баромадааст, ки даромада намешавад. Дар ягон ҷой нест. Не, охир, он ҷоро намекобем. Он ҷо маҳрами ин бача аст. Ҳиҷрӣ, ҳаммом дар куҷост? Кани биё ҳаммомро бубинем. Ай бай ҳаммома дидан, ака. Чӣ мегӯӣ? Ҳеҷ намегӯм, ака, онал пеш бидро, бирем ҳаммома бубинем. Оҳ, Унал, бало ҳастӣ магар? Ба куҷое ки равам, рӯ ба рӯям мебарӣ. Рафта мебинем. Гап нест, пеш бидро. Шукри худо, ки дари таҳхонаро наёфтанд. Устодам зиёд дар ҳаммом аст. Ҳама ҷоро хуб нигоҳ кун, Левент, шояд ин ҷо бошад. Майлаш, сардорам. Ин бача нав аз ҳамон баромада бошад. Нест, дар ягон ҷо нест, сардорам. Танҳо ҷое ки надидем вая зарфи обгирии ҳоҷатхона аст. Агар мавод бошад, аниқ ҳамин ҷост, Левент. Сардорам, ҳаминҷаро бибине, баъд биё бирем, ки дар пеши ҳиҷри хидмат бисёр бад ҳис кардаистам. Ҳиҷрӣ, агар мавод бошад, аниқ инҷост. Диданам лозим. Бахшиш, бародар. Нест. Моро бубахш, ҳиҷрӣ. Левент, мебароем. Ҳа, ҳиҷрӣ, дар ҷевонат пахтаи пудратозакунӣ дидам. Чӣ гап аст? Санам фаромӯш кардааст. Сардорам, дигар чизеро ки ёфтӣ пурсидан мегирӣ. Рафтем, рафтем, Левент. Думулло, эҳтиёт кун. Устодам дар куҷо бошад, а? Ё худоё! Полисҳо дар атрофи хонаи ҳиҷрӣ чӣ кор мекунанд, а? Ғайриимкон аст, ё ин ки ҳиҷриро чизе шудааст? Ҳиҷрӣ, бахшиш, туро нороҳат карда ҳама ҷоро бетартиб кардем, аммо яъне Астағфируллоҳ, акай Унал. Сардорам, ман гуфта будам, ки ин хабар дурӯғ аст. Чӣ хел дурӯғ, а? Дар хонаи ҳиҷрӣ эҳтимоли пайдо кардани маводи мухаддир мисли замин гирди офтоб тоб мехӯрад, гуфта гапи беасос аст. Чӣ мегӯӣ ту, девона? Албатта ки замин дар гирди офтоб чарх мезанад. Бахшиш, сардорам, шумо ҳам хуб медонед, чунки замин ва дигар сайёраҳо танҳо дар гирди офтоб тоб намехӯранд, дар гирди системаи офтобӣ чарх мезананд. Бародари азизам, хаб кун, ситорашинос. Акай Унал, акай Левент рост мегӯяд. Ба худо? Ҳиҷрӣ дидем, ҳамин хушбрӯд ҳамин қам мефаҳмонам, бо мара дурӯғгӯ мебарорам. Як чизро дониста воҳима накун инҷо. Хайр, тамом, хез меравем. Ҳиҷрӣ, ту меҳмоне доштӣ? Мо ӯро надидем ку? Доштам, акаёнал, доштам, аммо як кори муҳим баромад, хеста рафт. Ё худоё, маълум ки кори муҳим баромадааст, намебинӣ? Чояшро нисф гузошта рафтааст бечора. Бисёр кори муҳим дошт, акаёнал. Сардорам, ҳиҷриро сахти бад нагиред. Намефаҳмед, магар вай хонум Санам ҳаст ку? Он масъала тамом шуд, бародар, шуд. Майлаш, хайр, ҳиҷрӣ, ба хайр бошад, шом ба хайр. Бош шава, ҳиҷрӣ. Зуҳро? Язнаи зебо? Ту дар ин ҷо чӣ кор мекунӣ? Ғайриимкон аст. Барои дастгир кардани Зиё омаданам. Сардор, духтаратон ба хонаи муаззин меравад. Бигзор равад, даромада бинад. Даромада бо чашмони худаш дастгир шудани муаззинро бинад. Дар асл шумо чӣ кор мекунед дар хонаи ҳиҷрӣ, язна? Духтарам, ман полис ҳастам. Хабари маводи мухаддирро гирифта омадем. Чӣ? Хабари маводи мухаддир? Бале. Маводи мухаддир? Чӣ хел маводи мухаддир? Ҳиҷрӣ, инҳо чӣ мегӯянд? Хонум Санамҷон, ба мо хабари маводи мухаддир доданд. Мувофиқи қонун омадем, дидем, меравем. Яъне хабар беасос будааст. Бахшиш, кӣ хабар дода будааст? Чаро охир? Чаро ҳоло ҳам дастгир шудани муаззинро намебинам? Чаро? Каме сабр кунед, сардор. Нафаре ки ба мо хабари беасос дода, моро инҷо саргардон кардааст, дар кӯтоҳтарин муддат дастгир карда зери қонун таслим мекунем. Парво накунед, хонум Санам. Ширинам, хуби ҳами хел не? Хуба, майдачаам. Майдачааш чист? Майдачаам гуфт. Куҷои майдачааш? Зуҳро, ту ҳоло ҳам ба ман ҷавоб надодӣ, азизам. Ту инҷо чӣ кор мекунӣ? Язна, ё худоё, боз чӣ кор мекардам? Барои дидани Санам омадам. Бо Санам? Духтарам, инҷо хонаи ҳиҷрист, хонаи Санам нест. Ё ин ки ту барои дидани кас инҷо омадӣ? Язна, бахшиш, аммо ман боз бо кӣ вохӯрда метавонам ки аҷабо? Ба худо намедонам дигар. Сардорам, дар ҳамом касе ҳаст. Писарам, мо онҷоро дида будем ку, касе набуд. Кани бардор, калтакела аст. А? Ё ин ки ӯ дастгир шудааст, чӣ? Ҳиҷрӣ, дар ҳамон касе ҳаст? Не, не, касе нест, нест. Худо лаънат кунад. Телефон. Мо боз як бори дигар онҷоро мебинем. Не, набинед, акаёнал, охир касе нест. Бошад, вале бори дигар мебинем. Биё, Левент. Бахшиш. Дар ҳамон ҳеҷ кас набуд ку, сардорам. Ҳа, мумкин ки барам сурохи ҳоҷатхона даромадааст. Худо лаънат кунад. Рав охир, рав, гум шав. Сардорам, телефон ҳиҷрӣ будааст ку, касе нест, рафтем. Кани ба ман деҳ. Сами ҳаст? Сами чаро ба ҳиҷрӣ занг мезанад? Сардорам, шояд ягон Самии дигар бошад. Ҳам Самии мо рафиқ ҳиҷрӣ нест. Мумкин ягон Самии дигар бошад. Мо аз куҷо медонем? Чӣ мегӯӣ? Танҳо ном мувофиқат мекунад. Ин Самии мост. Э мардак, дар дунё ҳазор Сами Юсуф аст. Мумкин ҳамун Сами Юсуфи ҳофиз бошад. Ҳиҷрӣ, Зиё боз дар ҳамом аст чӣ? Не, ғайриимкон аст. Шояд бошад, а? Набошад. Шумо инҷо истед, ман рафта мебинам, майлаш. Ҳиҷрӣ, Сами занг мезанад. Санам, аниқ Зиёро дастгир кардан, ман чӣ кор мекунам? Аз пушти дӯст доштаат ба ҳиҷрӣ чизе шавад, ана он вақт фикр кун, ки чӣ кор мекунӣ, Зуҳро. Санам, ман дар фикри чӣ ҳастаму ту дар фикри чӣ ҳастӣ, а? Дар фикри ҳиҷрӣ ҳастам. Дӯст доштаи ту дигар ҷое наёфтааст, ки омада дар хонаи ҳиҷрӣ меистад, а? Ҷавоб деҳ, ҳиҷрӣ. Сами ба ту занг мезанад. Алло. Алло, Калтакелас, ба ту як таклиф дорам. Ман ба ту баъд занг мезанам, ҷураҷон. Алло, ту кӣ ҳастӣ, а? Овозат намеояд, мавҷ нест, мавҷ гум шуд. Тамом, тамом, тамом. Алло, алло, э, кӣ буд ин? Баъзан дар ҳамон мавҷ гум мешавад, яъне занг мезананд, аммо садо намеояд. Дуруст, сардарам, ранги ман дар ҳамаи ман ҳам мавҷ гум мешавад, рост. Сигнал нест. Медонам, аз манам ҳамин хел аст. Ё худоё. Ё худоё, хайр, майлаш, дар ҳамон касе нест. Хайр, мо меравем. Ба ҳаматон шаби хуш. Ба шумо ҳам шаби хуш. Зуҳро, ман ваъдаатро фаромӯш накун. Калтакелатро ки дидӣ, ба мо хабар медиҳӣ. Майлаш, аст. Рафтем, Левент. Ту бозӣ, духтар, ту бозӣ, ширинча, ту бозӣ, майдача, майдача. Майдачааш чи аст? Чаро то ҳол дастгир накардан ин одамро? Чаро? Каме дигар сабр, сардор. Сабр гуфтӣ? Сабр? То кай сабр кунам, а? Охир як кори дуруст кунед, дуруст кунед! Акай Онал, дар амони Худо. Ташаккур. Баромадо, сардор. Э, чаро ин одамро дастгир накарданд? Чӣ шуда бошад? Ман ҳам ҳеҷ чизро нафаҳмидам. Ба фикрам, ин муаззин бисёр зирак аст. Пеш аз полисҳо омадан даромада маводро ёфтааст. Охир маводеро, ки шумо дар ҳоҷатхона гузоштед, чӣ хел ин одам ёфтааст ӯро? Чӣ хел ёфтааст? Чӣ хел? Чӣ хел одам ҳастед шумо? Чӣ хел одам ҳастед шумо? Ман аз шумо мепурсам, аз шумо. Чизе намонда буд, ки дастгир мешудам. Кӣ маводи мухаддир гузоштааст инҷо? Онҳо маводи мухаддир гуфтанд. Дар хонаи ин бача маводи мухаддир аз куҷост? Бар ақлатон лаънат. Хуб, вале ин корро кӣ кардааст? Ин бачаро рӯи рост туҳмат доранд. Худо лаънат кунад. Биёед тезтар равем, полисҳо моро набинанд. Ин кор ин хел намешавад. Ягон чизи дигар фикр кардан лозим. Рафтем аз инҷо, рафтем. Фаридун, ба хона ягон кас даромад ё баромад? Сардорам, ҳеҷ кас набаромад. Хуб, ба мошинҳо шинед. Левент. Ҳиҷрӣ, онҳо рафтанд. Ҳиҷрӣ, биё бишин. Ҳиҷрӣ ҷон, Зиё дар куҷост? Хонум Зуҳро, то омадани яккаи Онал ва полисҳо мо бо устодам чой менӯшидем, баъд устодам ғайб зад. Чӣ хел ғайб зад ӯ? Аз ростӣ устодам дар куҷост намедонам. Ё худоё, ба таххона даромада бошад. Камтар пеш телефони кӣ буд, ки садо медод? Телефони устодам буд, дар ҳамон фаромӯш кардааст. Агар телефонашро дар ҳамон фаромӯш карда бошад, бояд дар ҳамин наздикиҳо бошад. Ҳунар, Лаънатӣ, рав, охир рав, даф шав. Зиё, Зиё, дар куҷо ҳастӣ ту, Зиё? А, Зиё, ёрӣ, ёрӣ! Чӣ шуд? Зуҳро? Зиё, Зуҳро, ту инҷо чӣ кор мекунӣ? Аслан ту чӣ кор мекунӣ дар ин ҳаммом? Ист, ист. Оф. Ҳиҷрӣ, фикри бад накун, писарам. Агар ба инҳо ошкор кунам, ки тарсидам, маро мекушанд. Оҳ, ба ин духтариям ман дар ин ҷо чӣ кор мекунам? Ҳамааш аз пушти Камоли Сиёҳ шуд. Дар боғча полигон омода карда, силоҳро ба дастам дод. Бин, ба сарам чӣ омад. Уф, уф. Бачаи зебо, ту чӣ хел ба ин ҷо афтидӣ? Роҳатро фаромӯш кардӣ магар? Ту ба кӣ бачаи зебо гуфтӣ, ҳа, аблаҳ? Ту киро аблаҳ мегӯӣ, ҳа? Забонатро мебурам. Ҳозир туро мекушам. Илтимос, ҷаноби полис, иҷозат диҳед ӯро бубинам. Танҳо мехоҳам бинам, ки ӯ хуб аст ё не. Ту ҳам гапро дароз кардӣ. Гуфтам, ки мумкин нест. Акнун ман чӣ кор мекунам? Ҳамаш аз пушти ман шуд. Оҳ, Мелис, оҳ. Охир Мелис бо ин хеле одамҳо чӣ хел якҷоя меистода бошад? Туро мекушам, мекушам туро. Ака, ин корро накун, дастатро ба хун олуда накун, ака. Раҳоям кунед, чӣ будани аблаҳро ба ӯ нишон медиҳам. Забонашро мебурам. Раҳо кун, мебинӣ, ки забони киро мебуридааст. Илтимос, раҳо накунед. Охир чаро ман он полигонро тайёр кардам? Ҳамаш аз пушти ман. Комиссар Унал, ман Мелисро дарҳол диданам лозим. Кадом Мелис? Вай, Ҷасур, Ҷасур, писари тағои Мелис аст, ку ӯро. Мумкин нест, бародар, мумкин нест. Хешу ақрабояш набошед, чаро мебинӣ ӯро? Аммо ман ҳатман ӯро бояд бинам, комиссарам. Мумкин нест, намешавад. Набошад, маро ҳам маҳкам кунед. Ту бемор ҳастӣ, а? Одами бегуноҳро чаро маҳкам кунам, а? Писарам, худам бисёр асабӣ ҳастам, боз қаҳрамро аз ту нагирам. Рава. Гир, комиссарам, гир. Бин маро, агар онҷо маҳкам кунӣ, мебинӣ, ки асабҳоят ором шудам, боварат намеояд. Сардорам, инам ранги падараш девона будааст. Агар ин ҳам бисёр хоҳад, метавонам ӯро маҳкам кунем. Писарам, ту девона ҳастӣ, а? Одами бегуноҳро чаро маҳкам кунам? Ака, унар худ ча мефора, айби ман чӣ? Ҳозир хостанашро нишон медиҳам. Рафте. Маро Фурқати қассоб мегӯянд. Одамро кушта, дар даруни пӯсташ каҳ пур мекунам. Ҳей, лоил! Маро ҳам Аднани Ҷасур мегӯянд. Қафо равканӣ, рав! Қафо гуфтам. Медонед, ки ҳамаатро як як майда мекунам. Чӣ? Аднани Ҷасур гуфтӣ? Салом, бародар. Чӣ гап аст инҷо, чӣ гап? Ҷиноят кардам, комиссар. Мустафо, инро ба дарун бубар. Итоат, сардорам. Тез, тез. Пештаро. Аҷоиботанд, девонаанд, шарами мардум. Ҷанам, ҷани ман дар куҷост? Ана номша гирифтем, омад. Духтарам куҷост? Яъне ҷанам дар куҷост? Пагоҳ субҳ озод мекунем, парво накун. Силоҳе ки дошт, рухсатнома доштааст. Намефаҳмам, Унал, ту ҷани маро бо кадом гуноҳаш маҳкам кардаӣ? Зуд ӯро озод кун. Пагоҳ озод мешавад. Меравем. Рафтем, хонум Тулин, бифармоед. Ба тавраш хешу табор ҳастем, а? Ана инашро ку тамоман дӯст намедорам. Афташро бин, ба аблаҳ монанд аст. Рафтем, султона. Девонаро диди акавнал? 3-4 сум ёфта тӯли думша сар намета. Устухонҳои акаи Фаррух дар гур сӯхта истодааст. Акай Аднан. Бигӯ ҷони ака. Мо хато кардем, ту накун. Аднани ҷасур буданатро намедонистем. Моро ҷазо надеҳ. Кани, гапро дароз накун, дастамро бибӯс. Шунидам ки Аднани ҷасур одамони бобои Қодирро бисёр задааст. Он қадар тирпарони моҳир аст, ки пашаро аз пас дар қаноташ мепаронад. Зуд кушо, зуд кушо. Аднан бародар, инҳо туро коре накардаанд, ҳамин хел не? Маро Аднани ҷасур мегӯянд. Ки маро коре карда метавонад, ҳа? Э, биёмон, Аднан бародарам, ҳозир вақти ҳамин аст, а? Акай Аднан. Бигӯ ҷони ака. Ин бодиринг туро нороҳат мекунад. Ҷазояшро диҳем чӣ? Акай Аднан гуфтӣ? Чӣ гап аст инҷо? Боодоб бош. Беодобӣ накун дар назди акай Аднан. Аз пушти ту ба инҷо афтидам. Ҳозир мебинӣ. Ҷазояшро диҳед. Аднан? Эй, ҷасур! Чӣ кор мекунӣ, а? Э, даф шавед аз инҷо, магар шумо ҳамин қадар зуред? Чӣ гап аз инҷо? Ҷудо шавед, бародар, ҷудо шавед, ҷанг накунед. Ой, як тарафӣ. Ҳайф ба ту, Аднан бародар. Ман аз тарси он ки ба ту чизе нашавад гуфта ҷиноят карда ба ин ҷо омадам. Ту бошӣ ба ин одамҳо мегӯӣ ки маро лату кӯб кунанд. Ҳоло туист. Ба хотири ман ҷиноят карда ба ин ҷо омадааст. Обо ҷавонмард будааст. Ё ин ки мелис буданамро фаҳмидааст. Эне аз куҷо мефаҳмад? Вой, айб аст, Камол бародар. Охир ман боварӣ доштам ки ту онҳоро мезанӣ. Гуфтам каме хурсандӣ кунем. Чӣ шуд? Воҳима накун. Эй, ту инро яксу гузору. Ин одамҳоро чӣ хел фиреб додӣ? Эй, ошно, охир маро беҳуда Аднани ҷасур намегӯяд. Номамро шунаванд, дар зери поя меафтанд. Ин духтар дар ин нақш хуб таҷрибадор шудааст. Ин гапҳоро мону биё барое, ман зиқ шудам. Бовар кун, Аднан, аз ин ҷо баромадан кори осон нест. Истифода бурдани силоҳи беиҷозат ками кам 5 сол аст. 5. Чӣ? 5 сол? Силоҳи берухсат? Бародар, ту чӣ кор кардӣ? Ба ман силоҳи берухсат дода будӣ. Ба худо бародар, ман бо ту 5 сол не, агар лозим шавад 50 сол дар як ҳуҷра мешинам. Аммо туро намедонам. Дӯстони азиз, агар шумо хоҳиши сафар кардан ба ватанро доред ва мехоҳед ки аз ширкати Боэрнок чиптаи ҳавопайморо харидорӣ намоед, марҳамат ба ширкати бародарони тоҷикамон ки солҳои дарозкорро фаъолият мекунанд занг занед ва мо барои ҳар як чиптаи фурӯхташуда кафолат медиҳем, зеро барои ҳар як шахси харидор пеш аз ҳама Боэрнок будани ширкат хело зарур аст ва мо ин ширкатро барои шумо дӯстон тавсия медиҳем. Ширкат ва зиёда аз 5 сол мебошад ки корро фаъолият мекунем. Бо ин рақамҳо инчунин шумо метавонед ба воситаи Вайбер, Ватсап ва Имо низ ба тамос бароед. Хайр, раҳмат Ҳиҷрӣ. Астағфирулло, устод. Вай Ҳиҷрӣ, ба ту чӣ кор дорад вай? Ба хайр аст? Устод, нафаҳмидам. Чӣ медонам? Дар зарфи обгирии ҳоҷатхонаат маводи мухаддир буд. Гапро фаҳмида маводи мухаддирро нест кардам. Чӣ? Маводи мухаддир? Устод, ман ӯро хабари беасос фикр кардам. Дар ҳақиқат маводи мухаддир будааст инҷо. Бовар кун Ҳиҷрӣ, касе туро ба ҳабс кашиданӣ аст. Боз бо ҷурми сангин. Кӣ бошад вай? Дигар кӣ мешавад? Падари Санам аст. Ӯ мехоҳад ки маро аз Санам ҷудо кунад. Намедонам, устод. Диққат деҳ. Ҷонам, ташаккури зиёд. Ман баъд либосҳоятро меорам. Ҳеҷ гап нест, ҷонам. Раҳмат, Ҳиҷрӣ, саломат бош. Ба хона меравам, Зуҳро, баъдан мебинем бо ту. Майлаш, ҷонам. Ман туро мебарам, Санам. Марҳамат. Хайр. Зиё, боз чӣ қадар? Бо ин хел гурехтанҳоят зиндагӣ кардан мехоҳӣ? Ба худо намедонам, Зуҳро. Ба гап даровардӣ Самиро? Чӣ хел гап задан, а? Ӯро сари вақт аз даст додӣ. Боз ӯро аз даст додӣ? Ман аз даст надодам, вай беақли Шавкат аз даст дод. Чӣ мегӯӣ? Чӣ аҳвол дорӣ, калтакелас? Бешараф, ту дар куҷоӣ? Ором шав, паҳлавон. Ба ман гӯш кун, дар дастам як наворе ҳаст, ки туро озод. Ту чӣ мегӯӣ? Чӣ хел навор, беақл? Рӯзи таваллуд бо корде ки тортро буридӣ ку? Лаҳзае ки кордро ман гирифтам, дар навор ҳаст. Агар ба шартам розӣ шавӣ, навор аз ту мешавад. Маро масхара карда истодаӣ, а? Ба ман гӯш кун. Пагоҳ шиноснома ва пулҳоро бо суроғае ки ба ту мефиристонам гирифта биёр. Хайр, дар он ҷо мебинем. Чӣ шуд, Зиё? Уф, бовар кун, намедонам чӣ хел гӯям. Ман ба пул эҳтиёҷ дорам. Ба худ меояд. Чизеро ба ман гуфтан мехоҳад. Истироҳат карданаш лозим, набояд худро маҷбур кунад. Кай гап мезанад? Намедонам. Ҷанговар, Муҳсин, Муҳсин. Ин кӣ бошад? Оё боз ӯ аст чӣ? Устод, ман мебинам, устод. Бин, бин. Ҳазрати Канъон? Канъонаш намерасид. Домулло Ҳиҷрӣ, субҳ бахайр. Субҳ бахайр, акай Канъон. Ба ту як савол дорам, домулло. Пурсед, акай Канъон. Ба дарун даъват намекунӣ? Дар ин ҷо пурсам. Албатта, албатта, акай Канъон, марҳамат. Шумо ин ҷо мунтазир бошед, фаҳмидед? Дароед, акай Канъон. Марҳамат, шинед. Гӯшам ба шумо, акай Канъон. Домулло, худат медонӣ, ки аз пушти Шавкати бешараф ва калтакелаз тӯи ман вайрон шуд. Зани дӯстдоштаам маро тарк кард. Домулло, ман ҳардуи он бешарафҳоро кушам ҷоиз ҳаст магар? Тавба, астағфируллоҳ. Охир, акай Канъон, ҷонеро ки Худо додааст, гирифтанаш гуноҳи азим аст. Домулло, охир гуфтаат дуруст, аммо онҳо монеи хушбахтии ман шуданд. Аз барои Худо ба ман як фатвои дурусташро деҳ. Акай Канъон, ягон фатво нест, яъне дар дин савдо намекунанд. Хуб фаҳмо, охир нисбати ман кори бад карданд. Охир, акай Канъон, барои ин кор гуноҳ сабаб намешавад. Яъне акай Канъон, медонед, охир одамкушӣ кардан ин як дузах мерай ба Худо. Набошад чӣ кор кунем? Худо маро бубахшад. Ман ҳам ин ду бешарафро кушта, ба дӯзах рафта гуноҳамро шуста мебароям. Чӣ кор кунам? Ту ҳам дуо кун, Худо аз ин гуноҳи ман гузарад. Ё Аллоҳ! Хайр, ман меравам. Одам ки мекушӣ, баро гум шав. Баро. Уф! Ин боз девонаи тайёр шудааст. Дӯзах меравам, мегӯяд. Гапро бинам, беақл. Оҳ, Шавкат, оҳ, кори кардаатро бинам, корат аз сарат монад. Канъони девонаро балои сарам кардӣ. Устод, акай Канъон рафт. Равад ҳам чӣ мешавад? Аз Суқрот халос шавам, Унал дастгирам мекунад. Аз ӯ халос шавам, ба дасти Канъон меафтам. Кани бубинӣ боз кӣ дастгирамон мекунад. Уф, хайр, он пулро ақаллан ба Самӣ барам. Наворо аз ӯ гирифта аз Унал халос шавам. Уф. Майлаш, устод. Хайр, Ҳиҷрӣ, то боздид. Худованд нигаҳбонтон бошад. Уф, ба сари Аднанам балое намеояд. Ҳамин хел не, Зуҳро? Баҳорҷон, каме ором шав лутфан. Аз шӯъба баромадан дарҳо омада истодаанд, гуфтам ку. Охир, суманро раҳо карда ба зиёраташам рафта натавонистам. Болои ман қаҳр намекунад. Ҳеҷ гап не, ҳеҷ гап не. Аднан марди мефаҳмидагӣ аст. Маро гӯш кун, Нохалаф. Дигар ба дастат силоҳ намегирӣ, фаҳмидӣ? Охир, падарҷон, ман нагирифтам, Аднан гирифт. Бар замин маҳорати тирпароние ки дорад, бовар кунед, ҳамто надорад. Дамтагир! Мелис, ӯ чӣ мегӯяд? Дурӯғ мегӯяд, модар, бовар накун. Аднан? Аднан! Ҷонам! Ё Худоё! Хурсандӣ накун, хонум Баҳор, хубам ман. Ай! Чӣ гап аст? Охир, Аднанҷон, ман бисёр тарсидам, ки ба ту чизе мешавад. Хубам, намефаҳмӣ. Аднанҷон гуфт? Ай, ин занро аз Мелис хуш омадааст. Не, охир, аз куҷо? Ҳаминаш намерасед. Рафтем, Аднанҷон, рафтем. Ай, чӣ хел мечаспад, а? Охир, Зуҳро, Аднан нисбати ман бисёр хунукназар аст. Худашро нишон дода нест, нафаҳмидӣ, духтарам? Ман барои ӯ нақшае дорам, ки дигар ишқашро пинҳон карда наметавонад. Туро ғарқи ишқаш мекунад. Дигар илоҷ надорад. Охир, Зуҳро, чӣ хел нақша дорӣ? Кани бигӯ. Азмиҷон, тӯйро кай барпо мекунем, а? Тӯй? Албатта, ҷонам, аввал одамҳое ки туро дуздиданд ёфта лозим. Мегӯм, падаронатҳо туро боз надузданд, а? Ай, Азмиҷон, ба мо чӣ аз он дӯстҳо? Мо бояд фикри худамонро кунем. Тамом, ҷонам, ман дарҳол омодагиҳоро мебинам. Як-ду ҳафта пас метавонем ки тӯй бикунем. Ай, 2 ҳафта пас дер мешавад. Бояд ки дарҳол хонадор шавем. Албатта, ҷонам, ман дарҳол омодагиро мебинам. Вале медонӣ чӣ, ҷонам, имрӯз дар маҳалла бисёр як кори муҳиме дорам. Агар иҷоза диҳед, ман рафта корамро иҷро кунам. Тамом, Азмиҷон, ту рафта корҳоятро кун. То боздид. Аднанҷон, биё, биё, ҷонам, биё. Нағз монед. Нағз монед. Эй, писари нохалаф, Шавкатро дарҳол ёфта лозим. Шавкатро чӣ кор мекунем, падар? Чӣ хел чӣ кор мекунем? Чӣ хел чӣ кор мекунем? Хазинаамро мегирам. Агар Тулин фаҳмад, ки хазина аз даст рафтааст, дигар ба рӯям нигоҳ намекунад, пушти дар мекунад маро. Бояд корӣ карда падарамро халос кунам. Рафтем, падар. Ҳоло ҳам мунтазир аст. Рафтем, абла. Пулҳои маро овардӣ? Овардам. Ана мебинӣ? Навор куҷост? Дар ҷуздон. Флеш дискро нишон деҳ. Аз куҷо медонам, ки дар ин сабт ҳаст? Кани бигӯ, аз куҷо медонам? Ман аз куҷо медонам, ки ту полисро ҷеғ назадаӣ? Полисро чаро ҷеғ мезанам? Полис ҳам аз паси ман аст, девона. Чаро худро ба оташ партоям? Хуб, тамом. Дар ҷуздонам ноутбук аст. Сабтро нишон медиҳам. Худоё! Маро дастгир кардани ҳастӣ ту, а? Чӣ алоқа дорад? Беақл, инҷо биё. Сабтро гирифта маро дастгири полисҳо мекард бешараф. Дигар ба ӯ боварӣ нест. Ман бояд ин сабтро ба нафаре фурӯшам. Вале ба кӣ? Худо лаънатат кунад. Наворо аз Сами гирифта натавонистам. Уф, дигар бо ман во намехӯрад. Хайр, рафта ин пулҳоро ба Зуҳро диҳам. Гӯш кун, Баҳор, онҳо омада истоданд. Бояд ту ҷиддӣ бошӣ. Аднан барои ту девонаи девона мешавад. Мегӯӣ ин кор мешавад, Зуҳро? Ин кор ҳамеша ба кор меояд, парво накун. Аз тарси ту ба девона мубаддал шуда ошиқ буданашро эътироф мекунад. Иншоалло. Ҳоло мебинӣ. Мелис, акнун ба ин бемаънигӣ хотима бахш. Кофист охир. Чӣ кор кунам, модар? Мелис буданамро гӯям, бобои Қодир маро мекушад. Е худо паноҳ диҳад. Маро гӯш кун. Уналро хабар медиҳем. Фаҳмидӣ? Ӯ роҳашро меёбад. Ҳолатро бубин. Баҳор туро писар гумон карда ба ту ошиқ шудааст. Эй худо, аз болои сарамон санг меборад. Модар, ин чӣ алоқа дорад, а? Ҷасур! Одамони Суқрот Баҳорро медузданд. Чӣ? Суқрот гуфтӣ? Ба полис занг задед? Э, чӣ хел полис, девона шудӣ? То полис меояд, ки онҳо духтарро мебаранд. Зуд рафтем, Ҷасур, ба Баҳор ёрӣ деҳ. Ин Зуҳро девона аст. Ман чӣ хел халос мекунам? Ҷасур, мунтазири чӣ ҳастӣ? Намеравӣ? Раҳо кунед! Аднан, наҷотам бидеҳ! Дод назан! Ёрӣ бидеҳ! Аднан, Аднан, бемаънигӣ накун, бемаънигӣ накун. Аднан, ёрӣ бидеҳ! Ёрӣ! Э, зудтар духтарро наҷот деҳ. Зуҳро, сафсата нагӯ, онҳоро намебинӣ. Ёрӣ! Ман чӣ кор мекунам акнун? Камоли сиёҳ дар куҷо ҳаст, ки ёрӣ ҳам бидиҳад? Ой, зуд аз инҷо равед, ки ба худо полисро ҷеғ мезанам. Равед аз инҷо. Ҷанга, чӣ хел полис? То полис мерасад, ки он одамҳо моро мекушанд. Аднан, кани моро наҷот деҳ. Ай, Зуҳро, беҳудагӯиро сар кардӣ. Духтарро раҳо кунед. Ту кӣ ҳастӣ? Маро Аднани Ҷасур мегӯянд. Калаи ҳамаатро як-як меканам. Кани бинем. Аднан, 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 бемаънигӣ накун, Аднан. Аднан, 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 маро ба дасти ин одамҳои бад нагузор, хоҳиш мекунам. Шумо кӣ ҳастед? Кани гум шавед аз инҷо. Духтарро ба мо деҳ. Агар тавонӣ омада бигир, мурғ. Ман чӣ кор мекунам, а? Аммо як тараф исто, аммо. Чӣ хел яъне? Аднан! Даф шуда равед! Дигар шуморо инҷо набинам. Аднан ҷон, маро халос кардӣ, қаҳрамонам. Ту чӣ кор карда истодаӣ? Амма чӣ кор мекардам? Ё худоё, як-ду одам буд, бояд шата мехӯрданд. Онҳоро задам, амма дигар ҳеҷ чиз нест. Охир ман чӣ хел ба ту ташаккур гӯям намедонам. Воҳима накунед, хонум Баҳор. Ҳар касе набошад ҳамин корро мекард. Ман чиҳо мегӯям, а? Дигар маро танҳо нагузор, хоҳиш мекунам. Майлаш, ту ҳамеша дар барам бош, қаҳрамонам. Тавба кардам, ин зани девонаро бина. Хонум Баҳор, роҳатам гузоред. Чӣ қадар духтари часпак будаӣ? Биё рафтем, Аднан, рафтем. Мелис, он одамҳоро чӣ хел задӣ, ҳа? Чӣ ҳаст, модар? Задам охир. Як лаҳза, як лаҳза. Дар ҳақиқат вай одамҳоро чӣ хел задам, а? Вой, онҳо боз бо ман бозӣ карданд. Ҳамаи ин корҳоро Зуҳро мекунад. Ба фикраш маро ба ин шайтончаи баҳор туғрӣ карданӣ ҳаст. Туро нишон медиҳам, Зуҳро. Рафтем, Аднан, рафтем, рафтем, биё, рафтем, Аднан ҷон, кани рафтем, биё ба хона меравем, ба ҳар тараф нигоҳ накун, рафтем, рафтем. Охир гуфти аз тарси оне ки ба ман чизе шавад, гуфта девона мешавад. Аз ман хушаш омаданашро мегӯяд, Зуҳро. Ҷони ман, антибиотикам муҳлат дорад, каме сабр кун. Уф, ман дар куҷо хато кардам? Фаҳмидам, дар филмҳо барои духтарро ба худ ошиқ карданашон мардҳо одамҳоро мезананд. Баҳор бе ин ҳам ба Аднан ошиқ аст. Агар Аднани ҷасурро касе медузиду Баҳор ӯро халос мекард, дурусттар мешуд. Не, охир боз ҳам корамон нашуд. Аммо ман бозу ҳам ошиқтар шудам. Диди ҷонам, бозиамон беҳуда набудааст. Ишқ хуб аст. Дард мекашӣ, аммо туро пухта мекунад. Охир Зуҳро. Уф. Бобои Қодир салом гуфт. Инҳоро ба шумо фиристод. Ин гардамандро дар ҷевонаш мегузоред. Аз уҳдаи кор баромадед, боқӣ мондаи пулро мегиред. Корро қабул кардему, аммо чӣ хел Санамро аз ҳиҷрӣ ҷудо мекунем? Ман як нақшаи хубе дорам. Сами боз гурехт. Майлаш ҷонам, дар боғча мунтазири ту ҳастам. Ана ҳамин хел, Зуҳро, ҳа? Барои аз баҳор халос шудан маро истифода мебарӣ. Ту ҳозир мебинӣ, ки киро бозӣ медоронад. Аднанҷон, чӣ кор кардӣ? Баҳор дар куҷост? Бечораро танҳо намегузоштӣ, хуб мешуд. Наздам чунин духтари зебо бошад, Баҳорро чӣ кор мекунам ман? Вай, чӣ хела? Ту дар дилат нафари дигар ҳастӣ? Ягон духтари дигарро дӯст медорӣ магар? Ту ҳастӣ зебоякам. Оҳо, инҷо чӣ гап аст? Ӯро бина, Зуҳро буса гирифта истодааст. Вай, ман нафаҳмидам. Ту маро дӯст медорӣ? Ту бар ин зеборо чӣ хел дӯст надоранд? Дӯст медорам, охир дӯст медорам. Аммо Аднанҷон, ту маро не, бояд Баҳорро дӯст дорӣ, Аднанҷон. Дил ба фармон гӯш намедиҳад, Зуҳроякам. Лоиқи туро надорад, аммо қаноат кун, зебоякам. Чӣ? Охир ту аз ҳама гулҳое ки медонаму дидам зеботар ҳастӣ, ҷигарам. Онҷо чӣ гап аст? Боварам намеояд. Ӯ гуфта буд, ки барои ман туғрӣ мекунад Аднанро. Маълум аст, ки дили худаш мекашидааст. Аммо ман дӯст дошта дорам, инро медонӣ ку? Эй, мон аз барои худо вай калтакеласро, мон вай қонунгурезро. Ҳамеша беҳтараш пайдо мешавад. Ман коре мекунам, ки ту ӯро фаромӯш мекунӣ. Ҷасур ҳастӣ, ки ҳастӣ? Боз бо ту сару кор гирем, а? Чӣ кор мекунӣ? Бин, ҳозир меояд, ба ту нишон медиҳам. Кани инҷо биё. Ака, ту хато фаҳмидӣ. Полис, ёрӣ диҳед, полис! Медонӣ ман туро чӣ кор мекунам? Мекушам, Лаин, мекушам. Раҳо кун, ӯро мекушӣ охир. Бе ин ҳам ӯро куштанӣ ҳастам. Ту чӣ хел аз Зуҳро буса гирифтӣ, а? Ёрӣ диҳед, ака! Хомӯш. Ҳозир туро ҷасур ҳастӣ, масур ҳастӣ. Намедонаму, аммо аз ростӣ ман туро инҷо мекушам. Ака, ҳамшар, ҳамаашро ба ту мефаҳмонам. Полис! Ай, инҷо чӣ гап аст? Ӯро раҳо кун, ӯро мекушӣ охир. Рав аз инҷо гум шав, ту ки ҳастӣ боз? Ёрӣ диҳед! Уфе, аз падарам халос шудам, вагарна то шаб Шавкатро мекофтам. Ёрӣ диҳед! Чӣ гап аст он ҷо? Оҳ, калтакелас, ту чӣ хел ҷуръат карда гиребони мелисро мекашӣ? Ман ин хел одамро зери замин гур карда болояш хок мепошам. Ҷасур ҳастӣ, масур ҳастӣ, намедонам чӣ корат кунам. Ҳамаашро мефаҳмонам, полис ёрӣ диҳед. Ту кӣ ҳастӣ, ки ба дӯст доштаам даст дароз мекунӣ, ҳа? Вай, яъне рафиқи дӯстдорамро, дӯстамро чаро даст дароз мекунӣ? Чӣ мегӯӣ, а? Рафиқи ту, дӯстат, дӯст доштаи маро гап дода бӯса карда истода буд. Ин чӣ мегӯяд, Ҷасур? Гап диҳем ҳам чӣ мешавад? Бӯсагир ҳам розӣ, бӯсадеҳ ҳам розӣ. Ҳамин хел не, Зуҳроҷон? Ин чӣ мегӯяд, Зуҳро? Зиё, ӯ чӣ мегӯяд? Гапро дароз накун, Зуҳро. Чӣ пурсидам, хуб фаҳмидӣ. Духтарро бисёр напурс, бародар. Ҳар духтаре ки бо Аднани Ҷасур шинос мешавад, аз гап мемонад. Лаънати ман ҳозир туро. Як лаҳза ором шав, бародар, ором шав. Э, чӣ хел ором шавам мана? Э, чӣ хел ором шавам? Ё худоё, ин духтар чӣ кор кардан мехоҳад? Аднан бародар, духтаре ки дӯст дошта дорад, гап додан ба ту мезебад магар? Чӣ хел гап додам? Духтар ки думашро наҷунбонад, писарҳо дунболаш намегарданд. Мо ҳам мард ҳастем охир. Обо, бас аст, хотима бидеҳ бозиҳоятро. Зуҳро, ӯ чӣ мегӯяд? Зиё, ӯ чӣ мегӯяд? Дум гуфт? Чӣ хел дум? Намедонам. Ту ки надонӣ, ман аз куҷо медонам? Аниқ аст, ки дар бораи думи ман намегӯяд, дар бораи думи ту мегӯяд. Ман дум дорам, Зиё? Не. Магар ту дум дорӣ, Зиё? Не. Ин хел бошад, чаро мегӯӣ, ки дар бораи думи ман не, дар бораи думи ту мегӯяд, Зиё? Ман нагуфтам, ӯ гуфт. Чӣ гуфт ӯ? Думашро меҷунбонад, гуфт. Охир ӯ дурӯғ мегӯяд. Ту ки боши, чашми ман ғайри ту каси дигарро мебинад магар? Ман дурӯғ намегӯям. То шамол нашавад, барги дарахт намеҷунбад. Оҳо, гуле ки дар гӯшат мондам, то ҳол дар он ҷост. Акнун нест. Охир Зуҳро, ту чӣ хел зани пасти бадахлоқ будаӣ? Дар ин ҷо дӯстдоштаат аст. Боз чӣ хел рӯят мешавад, ки дӯстдоштаи маро барои худат туғрӣ мекунӣ? Чӣ? Зуҳроро дар ҳақиқат аз мелис хуш омода бошад. Оҳо, инҷо чӣ гап аст? Баҳор, ту чиҳо гуфта истодаӣ? Гапҳои гуфтаатро гӯши худат мешунавад, аҷабо? Гап назан, Зуҳро. Ту аз аввал бояд Аднанро барои ман туғрӣ мекардӣ, вале мебинам, ки дили худат ба Аднан мекашидааст. Ба худо, кор бисёр ҷазир шуд. Аз ҳад гузарондам, чӣ? Аммо ҳеҷ гап не. Зуҳро ба ин арзанда аст. Ҳоло бисёр мунтазир мешавӣ. Ман Аднанро ба ту намедиҳам. Охир надеҳ, ман ӯро намегирам. Чӣ кор мекунам ӯро? О, ҳар дуяшро аз дӯст доштаам хуш омадааст. Чӣ гап аст инҷо? Кист ин Ҷасур? Ин кори шӯхӣ надорад. Зуҳроро аз дастам мегиранд. Ман дӯст доштаамро ба касе намедиҳам. Зуҳро, инҷо хавфнок шуда истодааст. Ту бо ман биё, гап аст. Маро гӯш кун. Аз Зуҳро дур ист, вагарна корамро мекунам. Рафтем, азизам, ишқам. Кани ту ҳам инҷо биё, Ҷасур. Ҳой, Камол бародар, чӣ кор мекунӣ? Биё, ба ту гап ҳаст. Хуб, биё гап мезанем. Ту ҳам аз Аднан дур бош. Ё худоё, ин кӣ ҳаст? Девона аст, чӣ аст? Шумо чаро омадеда? Ман худам танҳо мепухтам хӯрокҳоро. Духтарам, гуфтем ёрӣ диҳем. Чӣ хел хуб шуд, ки дигар хаста намешавӣ. Пеш аз масҷид омадани ҳиҷрӣ меравед шумо. Майлаш, ҳозир меравем. Ман хонаро ба тартиб дарорам. Майлаш. Духтарам, намак карданро фаромӯш накун. А, хуб ки ба ёдам оварди, холаи Гулсунҷон. Духтарам ҳиҷрӣ кай меояд? Баъди амри маъруф намозро хонда зуд меояд. Ай, телефонам занг мезанад. Камтар тезӣ илова кунам ман. Илова кун, духтарам, илова кун, вале бисёр илова накун, боз даҳони ҳиҷрӣ насӯзад. Холаи Гулсунҷон, барои ҳиҷрӣ ширбиринҷ ҳам мепазам. Бин, биринҷро ба дастони худам тоза кардам. Бипаз, духтарам, бипаз. Ҳиҷрӣ ширбиринҷро бисёр дӯст медорад. Зуҳро, кист ин одам? Ӯро аз ин хона пеш кун. Равад. Зиё, ӯ меҳмони янгаи Тулинам аст. Ман чӣ хел ӯро пеш кунам? Охир чӣ медонам, чеҳрашро бин, шарм намекунад. Пешаш кун, намефорадам. Набошад, ту ҳам Баҳорро пеш кун. Ман ҳам ӯро дӯст намедорам. Охир ӯро бояд пеш мекардӣ ку, чӣ шуд? Боз нисбати Баҳор рашк мекунӣ? Накун, аз барои Худо. Намебинӣ он духтар бо ин ҷасур аст, ки аст, ошиқ аст. Чӣ шуд? Аднанро дӯст медорад гуфта рашкат омад, рӯя дигар шуд. Э, боз сар накун, Зуҳроан, лутфан. Сар карданамро ки нахоҳӣ, ин корро тамом кун, Зиё. Чиро тамом кунам, Зуҳро? Бояд ба Суман мегуфтӣ, ки ӯ модари ту нест ва ӯро пеш мекардӣ ку. Чӣ шуд? Ҳоло ҳам аз фикрат дур накардӣ Баҳоро? Тавба, тавба. Ман намефаҳмам, Зиё. Ҳама хонадор шуданд, танҳо мо нашудем. Домулои девона хонадор шуд, Канони девона хонадор шуд, ҳама хонадор шуданд. Мо наметавонем. Чаро? Магар намедонӣ чӣ бало ба сарамон омад? Накун, аз барои Худо. Ман намедонам, Зиё. То он занро пеш накунӣ, дигар дар чашмонам нанамо. Охир Зуҳро. Падарҷон. Духтарам, чӣ хел ҳастӣ? Хубам. Чаро дигар ба хона намеоед? Ана омадам ку. Чӣ шуд, Шавкат? Гӯш кун, Аднан бародар, ин кор ин хел намешавад. Акнун бо ин кор хотима бахшидан лозим. Кадом корро хотима бахшидан лозим, бародар? Фаҳмо, туро рашк бурд вақте ки духтарҳо аз паси ман шуданд. Қаҳрат омадам, бародар. Хайр, парво накун, Баҳорро ба ту туғрӣ мекунем. Ин духтар чӣ мегӯяд? Худашро дар ин нақш хуб ҷой кардааст. Ҳоло кор аз кор нагузаштааст. Аҷабу мелис буданашро бигӯям. Гӯш кун, Аднан бародар. Аднанҷон, Аднанҷон, як лаҳза инҷо биё. Лутфан биё, ҷанҷона. Омадам, ама. Зуд бош, ҷони ама. Боз гуфта натавонистам. Ҳоло ҳам аз ин Шавкат хабаре нест магар? Не, дӯстам, нест. Замин кафиду ба қаъри замин даромада рафтанде. На аз калтаки лаз, на аз Шавкати лаин, аз ҳарду ин аблаҳи мочахар хабаре нест. Аммо ту парво накун, ман онҳоро дар ҷое ки ёбам мекушам, ба пушти хар баста дар кӯчаҳои шаҳр мегардонам. Маро гӯш кунед, аз бону хабаре ҳаст? Хушбахтона ягон хабаре нест. Метарсам, ки бону ба хориҷа гурехта рафтааст. О Шавкат, о Шавкат, ту қатори мурдаҳо ҳастӣ, ту ҷисми беҷон ҳастӣ. Туро ҳар куҷое ки ёбам мекушам, лаънатӣ. Ё Қаҳҳор, ё Ҷаббор, ин бандаи малъунат Шавкатро ислоҳ кун. Чизҳое ки аз ман дуздида буд бозпас ба ман деҳ. Ё Раббам, омин, омин. Маро гӯш кунед, рафта омода шавед. Имрӯз амри маъруфи ҳиҷрӣ ҳаст, дер намонем. Баъдан назди Худованди бузург дуо кунем, ки бандаҳояш Шавкат ва Калтакеласро барои ислоҳ кардан ба мо як фурсат диҳад. Рафтем. Ё Худоё, ин Шавкат чаро маро ба ин ҷо даъват кардааст? Канист, ба куҷо? Ба назди кӣ омадӣ? Назди Шавкат омадам. Назди сардор? Шавкат сардори шумост? Ту ҳаминҷо мунтазир бош. Номат чист? Зиё бигӯ. Зиё. Ин мошин аз Шавкат бошад? Ака Зиё гуфтани одам туро дидан мехоҳад. Бурутош дуроз биниш қирна афтшам хелие? Бале, ака. Ҳамон будроя. Ё Худоё, ин Шавкат чӣ кор карда истода бошад? Метавонӣ дароӣ. Раҳмат. Аввал туро як ҷустуҷӯ кунем. Марҳамат. Чӣ аҳвол аст? Ҳа? О, ту ҳам Зиё нестӣ? Зиё гуфтӣ? Зиё, ягон проблема дошта бошӣ, бугӯ ҳаллиш кунем. Надошта бошӣ, буро дар рай берун пуш. Шавкат, маро асабӣ накун, ба Худо ин мӯи сари шона кардаатро мечинам. Аз пушти ту шуда Канъони девона аз паси ман аст, дар куҷое ки ёбад мекушад маро. Ту бошӣ худатро мафия гирифта истодаӣ. Ором. Парвои Канъони девонара накун. Ин рӯз ҷанозаша мехонем. Ту инҷо нишаста истироҳат кун, бародар. Бачаҳо дар хизмати ту ҳастанд. Медонӣ ба кадом хотир? Ту як вақтҳо хизмат карда будӣ. Имрӯз боша мо хизматта мекунем. Ида шаурмаш бере, бачо. Инро бина, пул ёфта аз худ рафтааст. Воҳимаашро бина. Ака, шаурмаи серқаламфур мехоҳӣ? Чӣ? Шаурмаи тез мехоҳӣ? Ман шаурмаро дӯст намедорам. Кан инҷа биё. Ман шаурма намехӯрам. Рафта барои ман аз он ҷо баррача ё буғзолачаи тандурӣ гирифта биёр. Мерем, канона мекушем, тез меоем.